салом ба ҳаводорони футболи тоҷик махсусан онҳое ки бозиҳои дастаҳои лигаи якумро пайгирӣ мекунанд. Дар барномаи навбатинаи ФАТ мо аз натиҷаи бозиҳои даври чоруми чемпионати мазкур шуморо ошно мекунем ва бояд бигӯем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ мебошад. моро ҳамроҳ бошед. бозиҳои даври чоруми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба ҷуз бозии дастаҳои сарҳадчӣ ва барқчӣ ҳамагӣ баргузор гардиданд. марказитарин рақобати ин давр ки онро бозӣ барои зинда мондан ном мебурданд, ин рақобати дастаҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки баъдан дар мавриди ин бозӣ ҳарф хоҳем зад. дастаҳои аз лигаи дуюм омада дар қатори таҷрибадорҳои лигаи якум мисле ки андак оҷизӣ мекашанд. масалан дастаи Гулистони шаҳри Гулистон ки ҳамин сол ба сафи дастаҳои лигаи дуюм дараҷа пайваст, дар ин давр муқобили дастаи Сароикамар бозии арзанда нишон дод ва ҳатто аз рӯи дилхоҳ омори футболӣ як нав бозии баробарро бо ҳариф ба намоиш гузошт. моҳир бо услуби хоси худ силсилаи шикаст хӯрданҳоро идома медиҳад ва ин навбат се имтиёзи ҳапа ҳалолро ба дастаи ҳосилот ҳадя карданд. дастаи Душанбе ки соли гузашта дар лигаи олӣ мушкилиҳои зиёде дошту ҳатто шароит фароҳам омад ки то ба хонаҳои аутсайдерӣ бираванд, имсол мисле ки ҳамон мушкилиҳо ҳоло ҳам бартараф нашудааст. онҳо дар лигаи якум низ аллакай ба проблемаҳои кадрӣ рӯбарӯ шуданд ва дар бозии гузашта дидем ки чӣ хел ба бозӣ бо ҳайати 8 нафара рафтанд. дар бозии муқобили Паншер ин даста рақобати арзанда нишон дод, вале сатҳи бозии шогирдони Чарлз Накутиро дида дилхоҳ одами футболфаҳм баҳо медиҳад ки ин даста муддаӣ барои чемпионӣ нест. Куктош ва Ҳолбук дар ин даври рақобатҳо миёни худ мубориза бурданд. яке аз бозиҳои диданиро барои мухлисон туҳфа карданд, ҳарчанд аз ҷониби ҳарду даста имтиёзи даркорӣ ба даст наомад, вале дасти холӣ нарафтанд. хулас акнун чемпионат ҳоли ҳозир ором сипарӣ мешавад, чун ҳоло даврҳои зиёд дар пеш аст ва дастаҳо дар ҳоли бартараф кардани мушкилиҳои ҷойдошта дар дастаашон ҳастанд. имсол мушкил меафтад муддаии асосиро муайян кардан, чунки зиёде аз дастаҳои ҷадвали лигаи якум қасди рохат гирифтан ба лигаи бартари кишварро карданд. инҷо метавонем дастаҳои ҳосилот, Ҳулбук, Динамо, Паншер, Куктош ва Барқчиро мисол биёрем ки дар рафти бозиҳо ба кӯчактарин иштибоҳ роҳ додан намехоҳанд ва машварати зиёде бо сармураббию аъзоёни дигари даста мекунанд. хулас шаҳри даври чоруми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро тамошо кунед. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба оне ки дар моҳи аввали мавсими футболии имсола дар чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум дар 4 давр бозингари кадом даста тавонист унвони беҳтарин футболбози моҳро ба даст биёрад. беҳтарин футболбози моҳи апрел дар лигаи якуми тоҷикистон ҳуҷумкори дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ Худоидод Узоқов дониста шуд ки ӯ дар бозии қаблӣ дубл карда буд. ҳарчанд ҳоло исми ӯ дар рӯйхати нишонзанҳо бо 2 гол дар мавқеи 13 навишта шудааст, вале дар бозиҳо аён аст ки чӣ хел ин футболбоз дар фароҳам овардани фурсатҳои голӣ саҳми арзанда мегузорад. аз ин роҳ аз ҷониби лигаи футболи тоҷикистон ӯ ҳамчун бозингари беҳтарини моҳи апрел дониста шуд ва ҳамчунин бо маблағи 2000 сомонӣ ба сифати тӯҳфа сарфароз гардид. дар боло гуфтем ки бозии дастаҳои Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва Динамои шаҳри Душанбе марказитарин рақобати даври мазкур ба ҳисоб мерафт. чаро? ҳоло мефаҳмонем. дастаи Динамо воқеан яке аз дастаҳои пуриқтидори лигаи якум ба ҳисоб меравад. онҳо соли гузашта бо чанд далел ҳатто аз чоргонаи аввали ҷадвал қафо монданд ва дар охир дар мавқеи панҷум мавсимро ҷамъбаст карданд. имсол шогирдони Аҳлиддин Турдиев тамоман азми дигар доранд ва онҳо пай бурданд ки бояд аз аввали мавсим хонаи худро дар ҷадвал пайдо кунанд. баъди хотимаи даври сеюми мавсими имсола онҳо боз дар мавқеи панҷум буданд ва барои он ки аз ин хона боз болотар ҳаракат кунанд мебоист дастаи Ваҳдатро шикаст бидиҳанд. дастаи Ваҳдат бошад дар навбати худ бояд дар ин давр бар дастаи Динамо ғалаба мекард. онҳо се бозии аввалро на он қадар муваффақона хотима бахшида буданд ва аз ин се бозӣ ҷамъу ҷамъ як имтиёзи хушку холӣ ба даст оварданду халос.
дар ҷадвали мусобиқа низом қадар аҳволашон хуб нест ва чанд қадами дигар боқӣ мондааст ки ба охирин хонаҳои ҷадвал интиқол ёбанд. аз ин рӯ бояд онҳо Динаморо шикаст медоданд то аз вартаи роҳ ёфтан ба таҳхонаи ҷадвал наҷот меёфтанд. имсол дастаи ваҳдат ҳайати худро ба пуррагӣ иваз намуд то сатҳи чанд сол пеши худро барқарор намояд ва дар лигаи олӣ баромад кунанд. онҳон аз ҳисоби футболбозони ба истилоҳ наврӯид дастаи комил ташкил доданд ва аз тамошои бозӣ чунин хулоса кардан зарур меояд ки ин бачаҳо ҳоло таҷриба касб мекунанд ва барои онҳо вақт лозим аст. як су хавфи напаридан аз чемпионат, сӯи дигар кӯшиш барои роҳёбӣ ба лигаи олӣ. ана дар чунин вазъият қарор доранд бачаҳои дастаи ваҳдат ва ана барои чӣ бозӣ бо Динамо марказитарин рақобат дониста мешуд. дар даври чорум чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум мо шоҳиди як бозии сергол гаштем. ин дар бозӣ миёни бошгоҳҳои Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ва Динамои шаҳри Душанбе иттифоқ афтод. дастаи Динамо ба хотири роҳ ёфтан ба мавсими ояндаи Лигаи Олӣ талош мекунад ва имсол иштибоҳое ки мавсими гузашта доштанд ба ҳеҷ ваҷҳ такрор карданӣ нестанд. аз ин рӯ ғалаба бар дастаи Ваҳдат азми асосии шогирдони Аҳлиддин Турдиев буд ки ахиран самар дод. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гашта ба суди тими меҳмонон ба анҷом расид. дар қисмати аввал ҳар ду бошгоҳ кӯшиш мекарданд ки дарвозаи ҳамдигарро рах накунанд. дар ин рақобат имкониятҳои зиёди голзаниро ҳар ду даста ба вуҷуд меоварданд. шогирдони Исроил Идиев бештар аз ҳуҷумҳои бархусоб кор мегирифтанд ва рақиб бошад тӯбдорӣ мекарду ба ҳуҷум мегузашт. дар ин қисмат дастаи Ваҳдат имконияти 100% голзанӣ дошт, вале онҳоро бозингарони ҳайат дуруст истифода набурданд. дар яке аз ин ҳолатҳо бозингари рақами 14 дастаи Ваҳдат Зиёддин Каримов имконият дошт ки тӯбро ба дарвоза ворид созад, аммо дарвозабон дар мавқеи худ устувор буд ва ин ҳолатро бартараф сохт. мо танҳо дар пайти аввал шоҳиди як гол гаштем ки он ҳам аз сӯи футболбози дастаи Динамо Абдулфатоҳ Худоидулзода дар дақиқаи 40 ба самар расонида шуд. ба ҳамин ҳисоби минималӣ бошгоҳҳо ба танаффус рафтанд. дар дақиқаи аввали шурӯи қисми дуюм мухлисон шоҳиди голи дуюми дастаи Динамо гаштанд. муаллифи голи навбатӣ Абдулфатоҳ Худоидулзода гардид. мисли пайти аввал ҳуҷумҳо аз ҷониби бозингарони ҳар ду даста зиёд роҳандозӣ мешуд. дар ин сабқат бартарии шогирдони Аҳлиддин Турдиев бештар ба назар мерасиданд. махсусан дар қисмати мазкур ҳуҷумҳои бошгоҳи Динамо хеле зиёд сус мегардид. аз имкониятҳои доштаашон тавонистанд дар ду мавриди дигар муваффақ шаванд. баъди 9 дақиқа аниқтарак дар дақиқаи 55 нимҳимоятгари меҳмонон Суннатулло Азизов голи сеюми дастаашро ба самар расонид. бозингарони дастаи шаҳри Ваҳдат ба 3 голи меҳмонон танҳо ба 1 голаш ҷавоб гардониданд ки гол аз ҷониби футболбози даста Фирӯзҷон Шарипов ба самар расонида шуд. хетрики футболбози дастаи Динамо Абдулфатоҳ Худоидулзода боис бар он гардид ки унвони беҳтарин футболбози дидорро соҳиб шавад. бозингари мазкур дар дақиқаи якуми иловагӣ пайти дуюм боз ба задани голи сеюм даст ёфт ва аввалин хетрики худро дар мавсими имсола ба қайд гирифт. ёдовар мешавем ки Ваҳдат дар бозиҳои 3 даври қаблӣ аллакай дар 2 бозӣ ноком шуда ва як дидори худро мусовӣ анҷом додааст ки ин дар рақобат бо дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ ба миён омада буд. бошгоҳи Динамо бошад аз пирӯзии сеюми худ истиқбол гирифта танҳо як маротиба аз ҳосилоти фархор шикаст хӯрдааст. дар 4 даври сипаршуда дастаи Ваҳдат ҳамагӣ як имтиёз ба даст овардааст ва ҳарифони онҳо дастаи Динамо бошад бо 9 имтиёз яку якбора ба мавқеи дуюми ҷадвали чемпионат баромаданд. кӯшиши соҳибони майдон дар дақиқаҳои баъдӣ бидуни ягон натиҷаи мусбит хотима ёфт. ки мебинед камтар майдон камтар чизе ки мо мехостем майдон камтар надод. бозӣ хуб нишон додан барои бачаҳо нақшҳое ки мо кашида будем пеш аз бозӣ ҳаракат карданд. лекин аз сабаби камтар майдон вазъш камтар безе буд. лекин бачаҳо ҳаракат карданд бозӣ хуб нишон доданд. он натиҷае ки ба мо лозим буд ба даст овардем. ташаккури зиёд ба бачаҳо ки бозӣ хуб нишон доданд ва ғалабаро ба даст оварданд. дар Лига Якум ҳама дастҳо хуб ҳастанд, дастҳое ки аз сатҳи футбол ҳама якхеланд. барои мо ҳар як бозӣ ки мо мекунем барои мо бозӣ бисёр муҳим аст ва ба бачаҳо ҳам мефаҳмонем ки ба ҳар як бозӣ ки онҳо меброянд ба майдон бо як
нерӯи баланд бояд буромада як бозии хуб бояд нишон диҳанд, барое ки ҳама дастҳои хуб ҳастанд. читар шумо дидед шоҳиди бозӣ будед. тими мо хеле тими ҷавон аст. боварӣ дорем дар оянда ин тим бозигарои хуб мешаванд. тиме ки бар муқобили мо бозӣ кардин тими наврасони миллии тоҷикистон аст. беҳтарин тим, бачаҳо хуб бозӣ карданд. тим вақте ки бозигар дар тими милли ёки дар тими ҷавонон мерафтад, ӯ бояд бозӣ кунад. ба ҳамин сабаб хайр нигоҳ накарда ба ҳисоб мо аз бозии бачаҳо розием. сабаби боз даста аз ин буд ки боз ҳам мегӯям ки тимо ҷавон аст, тими миллии наврасони тоҷикистон аст. ба ҳамин сабаб шояд мо ин бозиро бохтем. бозии дастаҳои гулистони шаҳри гулистон ва сарои камари ноҳияи 5 дар майдони хонагии дастаи гулистон баргузор гардид. бозӣ аз аввали рақобат тезу тун сурат мегирифт ва дар рафти бозӣ маълум шуд ки футболбозони ҳарду тараф муқобили ҳам бозии баробарро нишон медиҳанд. ин буд ки натиҷаи бозӣ мусовӣ 2-2 хотима ёфт ва дастаҳо дар мавқеъҳои қаблии худ ки гулистон дар ҷои 6-уму сарои камар дар ҷои 8-ум буд бетағйир боқӣ монданд. рақобати миёни дастаҳои моҳири ёвон ва ҳосилоти фархор низ чӣ гуна гуфтем ба нафи фархориҳо хотима ёфт ва бозингарони дастаҳои ҳосилот тавонистанд 2 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид намоянд. дастаи моҳир ки то ин дам ҳатто як имтиёзам ба даст наовардааст, муқобили дастаи ҳоли ҳозир рақами 1 мусобиқа арзанда баромад кард ва ба 2 голи меҳмонон танҳо бо 1 гол ҷавоб гардониданд. инам дар ҳоле сар зад ки бозингарони моҳир фурсатҳои зиёди голзаниро аз даст доданд ва ҳатто 2 маротиба дар хатти дифоъ ба иштибоҳ даст заданд ки дар ниҳоят бозӣ ба нафи меҳмонон хотима ёфт. бозиҳои дигари даври чоруми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум чунин хотима ёфтанд. моҳир чун ҳамеша гуфтем ба тӯҳфа кардани имтиёзҳо идома медиҳад ва ин навбат дастаи ҳосилот имтиёзгирандаи навбатӣ дар натиҷаи беҳунарии бозингарони моҳири ёвон гардид. бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба нафи дастаи фархорӣ хотима ёфт ва роҳи чемпионии худро дар ҷадвали мусобиқа пурқувваттар кард. гулистон ва сарои камар чӣ гуна гуфтем бозиро мусовӣ карданд ва барои футболбозони ҳарду ҷониб шароит фароҳам омад ки 2 голӣ ба дарвозаи якдигар ворид намоянд. ваҳдат ва динамои шаҳри душанбе бозии сергол нишон доданд ва ба шогирдони аҳлиддин турдиев имконият пайдо шуд ки якбора 4 голи якҷавоба ба дарвозаи ҳарифон зананд. бозии дастаҳои душанбеу панҷшер низ баробар буд ва дар ниҳоят ҳисобам мусовӣ 2-2 шуд. дастаҳои куктоши ноҳияи рӯдакӣ ва ҳолбуки восе мисли бозии дастаҳои душанбеу панҷшер рақобати баробарҳисоб нишон доданд ки дар ниҳоят футболбозони ин дастаҳо низ 2 маротибагӣ дарвозаи якдигарро рахна карданд. рақобати дастаҳои сарҳадчӣ ва барқчӣ баргузор нашуд ва ба рӯзи дигар ба мавқуф гузошта шуд. ҷадвали асосии чемпионат баъди даври чорум он қадар тағйироти ҷиддӣ надорад ва сабабаш натиҷаи мусовиҳои зиёд дар аксарияти бозиҳо мебошад. ягона тағйироте ки ба вуҷуд омад ин якбора ба мавқеи дуюм рафтани дастаи динамо мебошад ки ваҳдатро торумор карданд. ҳосилот баъди моҳиро шикаст додан шумораи холҳояш ба 12 расид ва вазифаи лидерии ҷадвалро то ҳол бар уҳда дорад. динамои шаҳри душанбе бо 9 хол баъди ҳосилот меистад. дастаҳои ҳулбук ва панҷшер ҳарду 8 холӣ доранд, вале бартария ё худ таносуби голҳо ҳулбукро ба мавқеи сеюм ва панҷшерро ба мавқеи чорум бурдааст. куктоши ноҳияи рӯдакӣ ки азми баргашт ба лигаи олиро дорад, ҳаминак дар мавқеи панҷум бо 7 хол қарор дорад ва дар оянда ҳоло имконият ҳаст ки мақсад ва ҳадафҳо бароварда шаванд, чун ин даста дастаи бад нест ва муқобили дилхоҳ дастаи лига якум арзанда истодагарӣ карда метавонад ва чизи дигар ин аст ки куктош нисбат ба аксарияти дастаҳо ҳоло як бозӣ кам дорад ки дар сурати ғалаба метавонад бо 10 хол ба мавқеи дуюм барояд. барчи ҳисор бошад нисбат ба кулли дастаҳои мусобиқа бозии кам дорад ки дар 4 давр онҳо ҳамагӣ 2 бозӣ гузаронидаанд тамом, вале ба ин нигоҳ накарда ҳоло онҳо дар мавқеи шашум бо 6 имтиёз меистанд ва дар сурати ғалаба дар 2 бозии мавқуф буда онҳо ҳатто имкон доранд ки ба мавқеи аввали ҷадвал рохат бигиранд. гулистон, душанбе, ваҳдат ва сарои камар дастаҳои миёнаҳоланд ва шумораи ками холҳоро нисбат ба дастаҳои болоӣ ҷамъоварӣ карданд. аз миёни онҳо аз ҳама беш вазъияти дастаи ваҳдат хеле бад аст ки
ки дар сурати шикастҳои пайдарпай на он қадар дур гумон меравад ба таъхонаи ҷадвал раванд. ба истилоҳи ҳарчи ба тақдири дастаи ваҳдат дастаҳои сарҳадчӣ ва моҳири ёвон зиндаанд ки таъхонаи ҷадвалро бо ба даст овардани ягон имтиёз ба касе намедиҳанд. онҳо дар 4 даври рақобатҳо то ҳол ягон имтиёз ба даст наоварданд. ваҳдат бошад бо шарофати як мусовӣ ҳаминак аз инҳо як хона боло меистад. даври баъдӣ яъне марҳилаи панҷуми рақобатҳои чемпионати мазкур ба мо чунин бозиҳоро пешкаш мекунад. дар рӯзи аввали рақобатҳо дастаи ҳулбуки восе дар майдони худ дастаи сарҳадчии ҳамадониро қабул мекунад. аз рӯи пешгӯиҳо дастаи ҳулбук дар ин дидор имконият дорад ки шумораи холҳояшро боз ҳам афзун диҳад, чун сарҳадчӣ ҳоли ҳозир мисли моҳир нақши имтиёзҳадиякуниро бозӣ мекунад. дастаи ваҳдат бошад ба меҳмонии дастаи ҳосилот ба фархор меравад. рӯзи дуюми рақобатҳо дастаҳои панҷшер бо куктош, динамо бо душанбе ва саройкамар бо моҳир андари майдон мешавад. дастаи барқчии ҳисор ҳам акнун барои баргузор намудани бозиҳо омода аст ва дар ин давр ба дастаи гулистони шаҳри гулистон ба майдон мебарояд. ҳамакнун имконият дорем ки барои шумо рӯйхати нишонзанҳои чемпионатро пешкаш намоем. баъди гузораи 4 даври мусобиқа ягона бозингаре ки аз кули футболбозони дигари чемпионат дида зиёдтар гол задааст ин футболбози дастаи динамо абдуфаттоҳ худойдодзода мебошад ки ҳоло шумораи голҳояш ба 5 адад мерасад. умедворем ки ин футболбоз оянда метавонад яке аз нишонзанҳои машҳури тоҷикистон бошад, чун соли гузашта низ ӯ беҳтарин нишонзани чемпионат бо 24 гол эътироф гардида буд. бозингарони дигар аз қабили масрур ғафуров аз дастаи барқчӣ ва ранҷид ерматов аз дастаи гулистон 4 голӣ доранд. боронов султон аз паншер, расулов самараддин аз ҳулбук ва муҳсин рустамзода аз гулистон бошад 3 голӣ дар хазинаи худ ҷамъ оварданд. дӯстони азиз, ин натиҷаи бозиҳо ва омурҳои даври 4-уми чемпионат буд ки ман фирдавси хурсанд онро бароятон муаррифӣ кардам. бори дигар хотиррасон мекунем ки сарпарасти барномаи мо ин ширкати теннисӣ мебошад. аз ин рӯ бо шумо хайру хуш мекунем то ҳафтаи дигар. хайр.